Аз асалпарвари райони Кахозобод Иброҳимов Ҳакимҷон. Иброҳим Доруевич. Ина сураташ, ина шогирдош. Ина кор мекард. Ана гап зан, Иброҳим, ҳами асал айкай мисол вай мешавад. Ай кадом мо ҳамина вай шумо? Иброҳимҷон ҳамун асалпарвари вилояти Хатлон. Моҷи ҳамина кай мегири, ҳами Иброҳим асал кай Ҳаким бедор нигоҳ мешавад? Асал шавед. Асал баста дарда даво ҳай. Иброҳим, ҳами асал кай бедор мешавад? Ҳами занбур, занбур. Хурдагиҳои хурдаҳои пешемон. Кам Биё, аввал бача. рех барш гир. Ай барш бигиред. Асала ки хули баъди асал ба ҳам тахтахту мезананд. Гап зане, бача, бедорӣ ҳама тар гӯшоя сода. Асал ин ҳами вақти хӯрдани асал ай моҳи январ, феврал асала бо рӯғани зайтун хӯрданаш бисёр хуб аст, бо рӯғани сиёҳдона, бо Агар хунук ҳам боша, ахири феврал ай хоб бедор мешавад? Не, инҷа мақсад ки мувофиқ ба ҳамон бод ҳаво. Занг мезанам. Майли. Сиём када телевизор, ай бача, марҳамат. Биё, ина айси, ина видео дар ма бигӣ ки на. Ин асл ин бояд.